Что началось уже? саломи гарми дӯстон, аз номи ман, аз номи тамоми кормандони оила ва ҳар яки шумо ва мувофиқи талаби худи шумо, мувофиқи гуфтаи худи шумо, имрӯз ман омадам то бо ҳар яки шумо аз наздик ҳам суҳбат шавам ва ҳамчунин барномаи имрӯзаи моро, яъне моро ҳамроҳӣ мекунад имрӯз шоумен, ровӣ ва ҳамчунин ҷавони хеле ҳам муваффақ Рафаэл Гулов. Рафаэл аллакай дер карда истодааст, 5 дақиқа дер кард ва то омадани Рафаэл биёед ки бо ҳамдигар ҳамсуҳбат мешавем ва шумо метавонед ки саволҳои худро тариқи рақамҳои хуб ба Рафаэл занг мезанем. Моро зиёд интизор кард ва мебинем ки дар куҷо қарор дорад. хуб Рафаэл Гулов. бачаҳо биёед аввал якбор ба Рафаэл занг мезанем, мебинем ки Рафаэл дар куҷост ва баъдан суҳбатро давом медиҳем. Мехоҳам ки тамошобинон дар зери коммент саволҳои худро пешниҳод кунанд ва чунончи мебинам тамошобинони мо ҳоло хомӯш ҳастанд, чун ягонто комментарро дар ин ҷо намебинам ва занг меравад ба Рафаэл. хуб Рафаэл телефони моро намебардорад. Метарсам ки ба барнома намеояд ва бори дуюм занг мезанам. хуб дафъаи дуюм аллакай занг ба Рафаэл намеравад. ё шояд телефонашро хомӯш кард ё ҷавоб намедиҳад. алло Рафаэлҷон, зуд бошед ки боз ҳақиқат асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат агар тамошо дорад ба мо муҳоҷирон кӯмак фиристонад. хуб бародару хоҳари азиз, чӣ кӯмак ба шумо расонида бояд шавад ва дар бораи кадом кӯмак сухан мегӯед? хуб хуб дар ин ҷо як нафар тамошобини мо навиштааст ки ба мо кӯмак расонанд. хуб мехостам донам ки ба чӣ гуна кӯмак ниёз дошта бошанд ин нафар. агар тавонед боз ҳам барои мо рӯшантар нависед то ин ки мо тавонем ба шумо кӯмак расонем. эълон шудани карантин дармонданд ва як қатори онҳо тавонистанд ба ватан баргаштанд, дигар қатор натавонистанд. Мумкин ин нафар ҳамон яке баргаштан ба ватан чунин навишта бошад ё ин ки ба хотири дигар ва умедворам ки ҷавобро ҳатман ба мо мегӯянд ва мехостам донам чӣ ҳол доранд айни ҳол тамошобинони азизи оила, дар кадом ҳолат қарор доранд, онҳое ки берун аз ватан ҳастанд дар чӣ ҳол бошанд ва ҳамчунин саломи гарми ҷӯшонро ба муҳоҷирон мерасонам ки тамошобинон дар бораи барнома бо шон ва дар ин ҷо як нафар ба мо паёмак ирсол кардааст ва гуфтааст ки Рафаэл чанд сола аст ва дӯстдошта дорад. хуб ба ин нафар тамошобин мегӯям ки ба ин саволатон Рафаэл ҳатман баъди якчанд дақиқа худаш ҷавоб хоҳад дод, чунки аллакай дар роҳ аст ва дар бораи барномаи худ бо шон нақл кунед. барномаи ман бо Шон МС хеле ҳам барномаи ҷолиб буд ва бо хостаи худи Шон МС мо ин барномаро сабт кардем. ӯ худаш маро ба меҳмонӣ даъват кард ва ман меҳмон шудам ба студияи Шон МС ва бо ӯ дар бораи ишқаш, дар бораи репаш, дар бораи зиндагиаш ҳамсуҳбат шудам ва агар дар ин бораи ин барнома зиёдтар донистан хоҳед, пас марҳамат ба сомонаи оила ба ютуб канали Оила TJ дохил шавед ва дар он ҷо давоми
барномаро худ тамошо кунед ва қазоват баред аз барномаи мо. хуб Абубакр Ғиёсов менависад ҳикояи каждум дар бағал чанд қисм дорад. айни ҳол бародари азиз наметавонам гӯям ки ин ҳикоя чанд қисм дорад, фақат мегӯям ки ҳоло якчанд қисми дигараш боқӣ мондааст ва айни ҳол давоми қисса хеле ҳам ҷолиб аст ва пайгирӣ намоед, ҳатман хонед ва бовар дорам ки ба шумо давоми ин қисса ҳатман писанд хоҳад омад. ва боз ҳам дар ин ҷо паёмаки навбатӣ боз дар бораи Рафаэл ки Рафаэл номи худаш ё ин ки номи сохта. хуб тамошобинони азиз, ба ин савол ҳам ҷавоб намедиҳам, чунки фикр мекунам бояд худи Рафаэл дар ин ҷо бошад, худи Рафаэл ба ин савол ҷавоб диҳад ва як каме дигар интизор мешавем ва баъдан метавонед ки паймакҳои худро, зангҳои худро ба мо фиристед ва албатта ҷавоби худро гиред. хуб биёед, фикр мекунам ки аллакай вақти мо хеле ҳам танг аст, чун барои гузарондани барномаи прямои эфир ба мо ҳамагӣ 1 соат вақт медиҳанд ва биёед бори дигар ба Рафаэл дар каналатон роҳ медиҳед. хуб Амирҷон, ман дар ин бобат чӣ ҳам гӯям? ки мо барои хонандагонамон пешниҳод мекунем фақат маводҳои оилавӣ аст дар бораи рафти ҳаёту зиндагии тоҷикони дар кишвар ва берун аз кишвар буда бидуни парда навишта мешавад. ба ҳамин хотир бисёри мардум бовар намекунанд ва мегӯянд ки хуб дурӯғ аст ва на, албатта ки дурӯғ нест, фақат бидуни парда навишта шудани баъзе ҳодисаҳо, баъзе маводҳо одамро ба чунин фикр меорад. Ба ҳамин хотир мегӯям ки дурӯғ аст, вале дурӯғ нест. хуб биёед боз ба Рафаэл занг мезанам. Ман бетоқат ҳастам, ман зиёд аллакай бетоқат шудам. як бори дигар дар тамос мешавам. ва масалан коронавирус дар Тоҷикистон омадааст. Не, хуб Амирҷон, мо дар бораи коронавирус дар Тоҷикистон нанавишта будем ва ҳақиқати ба Тоҷикистон омадани коронавирус умуман ин ҳақиқат надорад. худо ба шукр ки дар ҷумҳуриямон айни ҳол коронавирусро ба қайд нагирифтанд ва худо накунадам ки ба қайд гиранд ва мо фикр мекунам ки дар бораи коронавирус умуман нанавишта будем. Рафаэл ба ман занг мезанад бачаҳо. хуб Рафаэл аллакай дар зери бино қарор дорад ва хуб смсҳои чати ва ба кӯмаки бародар Беҳзод ниёз дорам то ин ки ба ман нишон диҳад дар куҷо бошад смсҳои чат. хуб салом ҷигар. хуб хока гиред зар шавад. шумо ҳам бародари азиз садои муҳоҷир хока гиред ки зар шавад. Салом ҷигарҷон. хуб чӣ ба навортон хуб нест хира нишон додааст? Мумкин ки ба хотири хуб интернет бошад ё ин ки ба хотири хатогиҳои техникӣ. салом Шабнам, ман мухлиси шумо. Ман бисёр барномаҳои шуморо тамошо мекунам. Саломат бошед. Зайнураҷон, ташаккури зиёд ва хаста набошед. Ташаккур ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед ва беҳтарин хушхабар мегӯяд садои муҳоҷир. шояд дар бораи хабари вуҷуд надоштани коронавирус бошад ва смс кам нависед гуфтааст. ва иҷа Ҳоҷи Мирзои беодоб будааст ку як нафари дигар. хуб Сиёвуш Собирзода менависад мурдагиимта. ташаккури зиёд. манам барои ҳар яки шумо мурдагиам. ва Рафаэл Гулов навиштааст омадаастам Рафаэлҷон, ман аллакай интизорам. дер кардӣ ҷонам, зуд бош. ва ту бародарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ҳамдигарро дашном надиҳед. Салом гулдухтари Тоҷикистон, салом бародари азизам. ва салом Асал менависад Таня Тажишка, салом ҷони ширин. салом Асали ман шукун нести гирмта. хуб ҳаргоҳ ки шукун шудам ҳатман ба шумо менависам, хабар медиҳам. ва коронавирус нагӯед. Не, кӯшиш мекунем ки дар ин бора кам ҳарф занем, чунки ман умуман дӯст намедорам. ва Шабнам ай духтарорам бихон. мехонам ҷони ширин, мехонам, фақат нав дидам.
смс-атона апаҷон ай куҷо шумо ғарибача менависад ҷони апа ман аз тоҷикистон ман тоҷикистонӣ тоҷик ва инҷо як нафари дигар менависад Илҳом Зокиров зурай барноматон Шабнамбону ташаккури зиёд ки дастгирӣ мекунед ва як нафари дигар менависад салом алейкум зинда боши хоҳарам салом бародари азизам шумо ҳам зинда бошед ва зурай барноматон Шабнамбону чӣ қа хушрӯ гап мезанӣ ташаккури зиёд Саъдиҷон ҳатман ки шумо ҳам хушрӯ гап мезанед Сиёвуш Собирзода менависад шу намекунӣ не шу намекунам ҳоло не ва як нафари дигар менависад Рафаэла фарёд кун тез фарёд кардам Рафаэл аллакай дар зери бино ва фикр мекунам баъди чанд дақиқа ба назди мо мерасад чӣ ҳол дорӣ ҳама ай карантин ман дар больницаи Саратов ҳастам умедворам ки хуб ҳасте дар больница қарор дорем гуфтан хуб Муҳаммаҷон раҳмат менависад мехӯрам та саломи мара алек намегирӣ бахшиш Муҳаммаҷони ширин салом алейкум ба шумо чӣ қадар мухлисони хуб дорем бубинед ки дар инҷо Шабнам шукни бобоим зангирай боби табибим даметим хавотир нашав Шабнам ҷигарта бихӯрам ҷигарам намонд дига ҷигарома хӯрдан хуб Шабнам барномаи меҳмони нохонда кай мешавад хуб барномаи меҳмони нохонда рӯзҳои наздик хуб ба фикрам ки ҳафтаи дигар ҳатман кӯшиш мекунам ки барои шумо барномаро сабт карда пешниҳод кунам ва Шабнамҷон ҷигарта бихӯрам ҷигарам тамом шуд бародари азиз ҷигар намонд дигар хуб дар инҷо менависад Пирумшоҳ Акбаров салом чӣ қа хушрӯ гап мезанӣ ташаккур бародари азиз саломат бошед инҷо як кас менависад ҳоҷи Мирзо хата ҳурмат кун ҳоҷи Мирзо худатонро ҳурмат кунед ва ассалому алейкум хуб метавонед саволҳои худро пешниҳод кунед ва бинед ҳама дар инҷо Рафаэлҷон ҷигари маро хӯрдан Шабнамҷон ҷигарта бихӯрам ҷигарам тамом шуд Рафаэл не ҷигарша нахӯрен Шабнамаки оли дар кориш мешавад дар зиндагиш ҷигар бихарем доринша ки Шабнам бихӯра